ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Навори навбатӣ мешавад аз бозори Корвон дарвозаи 12 дар омадгоҳи рақами 12 навистагиай биёед. Магазинои калон ҳастай, магазин рақами 61. марҳамат, ина ҳамин маълумота ма додум. илтимос ҳамина гӯш кунед, касоне ки мисол видеои моро тамошо мекунед. ҳамин маълумот, ҳамин суроғашама аллакай шумода нишон додум, гап задум. метавонед омада ҳамин чизоро аз анаминҷа харидорӣ кунед. И палтоҳояй, палтоҳои беҳад хушрӯ, мулоим, сабукак, борои куҷо будан? Борои гуанҷов. ина бинед. Чанд навор пештарака ман нишон дода будам инора дар танаи модел. Сабукаки хушрӯанд духтаро. марҳамат, агар дар кортон бошад мехшам хушрӯвай. нархш чандай? нархш 1000. нархш 1500. бо арзон меша? Бо арзон мешидай. дӯстони азиз, метавонед биёед аз наздик як маротиба хутон бинед, касоне ки мисол мехоҳанд ки харидорӣ кунанд. касе ки доставка мехоҳад, рақамҳои мо дар экран ҳастай, нависед, доставкара пурра бо ман мефаҳмонам. ина бинед. чанд вай дорад, чанд рисунок дора. размер аз L то 6XL ҳастай. метавонед ки ана размери хутона интихоб кунед. аз наздик ина нишонтиё мехша. як духтарагам хе пурсида буд ки баъд ино сабукак ҳастан нестан. о духтаро беҳад сабукан, хушрӯван. ина метавонед ки хутон бо аз наздик омада якта ба якта бинед шуна.